салом бинандагони азиз, хуш омадед ба канали Диққат ТВ. имрӯз дар мавзӯъ гап мезанем дар бораи охирон амири Амурати Бухоро, Амир Олимхон. ин мавзӯъро мувофиқи талаби як бародарамон, як подписчикамон интихоб кардем ва пешкаши шумо мекунам. рафтем. Саид Муҳаммад Олимхон, амири охирони Амурати Бухоро, амири даҳуми сулолаи Манғития буд. Амир Олимхон аз сулолаи Манғития аз рӯи шумор подшоҳи даҳуми ин сулола дар Амурати Бухоро буд. сулолаи Манғития ин як қавми халқи узбек аст ва Амир Олимхон аз ҳамин қавм буд, яъне узбек. асосгузори ин сулола Раҳимхон ибни Ҳоким ибн Худоёрхон буд. Амир Олимхон 3 январи соли 1880 таваллуд шудааст. То 12-солагиаш дар шаҳри Бухоро буд ва баъдан падараш Амир Абдулаҳад ӯро барои хондан ба шаҳри Санкт-Петербурги Империяи Русия мефиристад. ӯ дар он ҷо 4 сол таҳсил намуда каму беш забони русиро аз худ мекунад. баъд аз баргаштанаш падараш ӯро ҳокими шаҳри Қаршӣ таъин мекунад. баъд аз чанд муддате Олимхон ҳокими шаҳри Кармина таъин мешавад. лекин дар пойтахт шаҳри Бухоро соли 1910 задухурди хунин байни ҷонибдорони мазҳаби суннӣ ва шиа рӯ медиҳад ва Олимхон ба Бухоро бармегардад. Амир Олимхон ба ҷои падараш соли 1910 ба тахти Амурати Бухоро менишинад. давраи ҳукмронии Амир Олимхон хеле мушкил барои халқ буд. халқ аз ҳукмронии ӯ норозӣ буд. дар ҳудуди Амурати Бухоро тез-тез шӯришҳои халқӣ сар мезад, ки онҳоро Амир Олимхон бераҳмона пахш мекард. 2 сентябри соли 1920 дар натиҷаи ғалабаи инқилобии халқӣ ҳукумати Муҳаммад Саид Олимхон сарнагун карда мешавад ва ӯ ба Бухорои Шарқӣ фирор карда аз он ҷо соли 1921 ба Афғонистон мегурезад. дар муҳоҷират бо савдои пӯсти қароқулӣ дар шаҳри Кобули Афғонистон рӯз мегузаронад. ҳисоби бонкиаш зиёда аз 27 миллион рубли тиллоии Русия аз ҷониби ҳукумати Иттиҳоди Шӯравии социалистӣ баста шуда буд. дар бонкҳои Британия Кабир ва Фаронса низ зиёда аз 150 миллион рубли русӣ пасандоз дошт. ӯ дар шаҳри Кобул 5 майи соли 1944 аз олам чашм мепӯшад. бо ҳамин навор ба этмом мерасад. ташаккур барои диққататон. агар подписатсия накарда бошед ҳатман подписатсия кунед, лайк ва поделитсияро фаромӯш накунед. қаблан ташаккури зиёд. хайр дар паноҳи худо бошед.